ҷойи дастархонворӣ мепурсанд, марҳамат як нуқтаи савдоро тавсиятон мекунам. Якум дарвозаи пажарка духтаро ҳам хабуракҳои арзон бисёр доранд. Дастархонвориҳои фасон, сатин аз 10 сомон сар мешавад, простинворӣ аз 8 сомон сар мешавад. духтаро бовар мекунед, ина якум дарвозаи пажаркара ворид гаштем. инами ряди ростакира то охира меравем. ҳозир аз наздик бо ма шумода нишон метам. дидена ҳамин ряда то охира меравем, ряди ростакай. ина то охира омадем духтаро, дасти рост мегардем. дидена дасти рост ки гаштем, камакак мерем, чораҳаи Хитой бозор мешава. ҳозир аз наздик ваёшам нишонтон метиҳам. ҳатман тамошо кунен, биёен аз пеш бинен, бовар кунен ҳамаи чӣ доранд. нархошон арзонай. ина пояндоз мепурсен, пояндозворӣ аз 6 сомон метрш сар мешава. анами нуқтаи савдо 166 дукон. марҳамат, и дастархонвориёшона намеген, ҳам хе хушрувай, тамоми намудуш ҳастай. аз туракош сар карда ба тамоми намуди материалҳои фасонуш ҳаст. сатинворӣ, дастархон, простин, хулас ҳар он чизе ҳаст дар ин нуқтаи савдо меёбен. доставка доранд, рақамҳо ҳаст, нависед. Тамошобинони азиз, бисёри бад хоҳиш карда буданд. ина духтарако ма шумода дастархонвориёра навор гирифтаистам. бовар кунен ҳамхе интихоб зиёд буда иҷада. ё ҳамаш метракиян. медонед нархошон аз 35 сомон сар мешавад. як ами барошон 3 метра бовар мекунед. мана аз 35 сомон нархи 1 метрш сар мешава. хулас ҳам хушран ишаишда фасон беҳад сифатҳои хубуш. гилоша бинен духтарако чӣ хушручаанд. ҳамаи ҳамира шумо метавонен бо биёен аз наздик бинен ё ки дархост кунен, доставкатон мекунанд. анам хел духтарако иҷада на танҳо ина метраки дастархон, балки ина нигоҳ кунед, ай тайёршай туракошам мефурӯшанд ҷудогона. шумо мегирен чанд размере дар корай, барои савдо мегирен, барои мисол хонаотон мегирен, кадом размере дар корай мегирен, хитон тайёр мекунен. бовар кунен духтарако, ҳам арзон меафта, ҳам размери дилхоҳтона интихоб карда мисол тайёр мекунен. мана гилоша диден чӣ хушручай, аз 35 сомон сар мешава. ҳозир ҷада дигар моделош ҳастай, шумода нишон тиҳам. обтовиш бо арзон мешава. ай гилора бинен, материалошон да гап нест, шушта инами дастархонвориёра истифода мебарен, ҳич намешаванд. нигоҳ кунен чӣ хушрувай, узороша бинен, ишаишда фасон. иҷада бо пад брендам будай, диден духтарако Луи Витоноша диден чӣ хушру. хулоса дастархонворӣ аз 35 сомон сар мешава. бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза. ҳамин якум дарвозаи пажарка ки ворид гаштен, то охира ряди ростакӣ биёен, дасти рост мегарден, чораҳаи Хитой бозор, контейнери 166. мана марамат саршавии наворда ма бо аз берун пурра нишон додагим. ҳама намуди янами дастархонвории хушру фасон оригиналаш немҷада ҳастай. ина духтаро туракоша дидена ҷудогона. ина туракош чанд сум боша? 18 сомон 13 метр дора. медонед барои савдо бигирен, бовар кунен ку духтарако ҳами хе имконияти зурай, ҳам хе арзонтон меғалта. ина бисёриё карсон банда карда духта мефурӯшанд. мисол 2 метра 3 метра, хулас арзонтон меафта. духтарако ҳатман биёен, ё заказ кунен, доставкатон мекунанд. ва духтарако нигоҳ кунен, бисёр сатин мепурсен. марҳамат, аз 10 сомон сар меша. бовар мекунен нархошон аз 10 сомон, нархи 1 метрш нархи сатин сар мешава. ҳам хушру бо иҷада ҳозир распродажа кардаган, кадомиш ки 30 сомона 25 сомона буд 15 сомон кардаган. ина марҳамат касседа дар корай аз 10 сомона сар шида то 50 сомонара сатин ҳастай. шумо нависен, расмоша бо мепартояндтона. ина кас духтаракое ки омадани бошен биёен. бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза ки ворид гаштен, ряди ростакӣ то охира биёен духтаро. ана марҳамат дасти рост мегарден. иҷа чораҳаи Хитой бозорай 166 контейнер дастархонворӣ, сатин, простин, чизе ки дар корайтона арзон инам ҷада ҳастай духтаро. биёен тамошо кунен, харидорӣ кунен. омада наметонен бинависен, доставкатон мекунанд.
اینا دخترو نگاه کنین پروستینای ارزان میپرسیدن بسیاریو یک نقطه سودا را توصیهتون میتیم از 8 سومون سر میشه باور میکنین از 8 سومون مترش سر میشه و تا 28 سومون را هستای مرامت گلوش ببینین اینجا گمازیم پروستینم خلاص همه نمودش هستای مرامت این شایسته خشرو صفاتای بهترین از 8 سومون تا 28 سومونه بازار کاروان داین тамошобино биёед тарафи пажарка якм дарвозаи пажарка ки ворид гаштен ку то охира ряди ростакира биёен дасти рост гарден охирда духтарако чораҳаи хитой бозор мешава 166 контейнер инаи сатиноку медонед 10 сомон 15 сомонай ана простино 8 сомонай то 28 сомона бовар кунен нархом арзонай шок биёен бо аз наздик хитон як боракак борошона биненда ина нигоҳ кунен ҳамаи чӣ доранд духтаракое ки пояндозворӣ мепурсиден марҳамат тамоми намудаш ҳастай ина аз 6 сомон сар мешава метраш каседа дар кораи нархи беҳтарин бинед чӣ хушрӯ 6 сомоне бозори корвон тарафи пажарка якм дарвоза ки ворид гаштен то охира биёен духтарако дасти рост мегарден ин инҷа чораҳаи хитой бозорай ҳама медона ина духтаро 166 контейнер ҳамаи чӣ дорад инчунин дар ёдтон боша иҷада метражни одеол доштана махировни одеоло доштан ҳозир чанд сумиянд ва ё дидана одеолои махировне ҳаст ку духтарако аз 20 сомон сар меша метрошон ки барои ваё медонен ҳам сербаре ҳастанд ки марҳамат ина биёен аз наздик тамошо кунен ҳамаи чӣ доранд 8 сомон простинворӣ 6 сомон уна дидана пояндозаш ина иҷа боша сатино 10 сомон 15 сомон дастархонворӣ 35 сомон ҳамаи чӣ арзон бовар кунен духтарако биёен